интизор аст ин рақобат бо дастаи Қирғизистон сар аввал санаи 5 сентябр ва баъдан дидор бо дастаи Муғулистон санаи 10 сентябр. дӯстони азиз, бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳолатҳои такрори ин рақобат. футболбозони Кореяи Шимолӣ дар қисми аввал имкониятҳои хеле ҳам зиёд доштанд. дар чанд маврид метавонистанд дарвозаи моро рах накунанд. дар як ҳолати бисёр ҳам мушкил баъди зарбаи Ҷонг Ил Гван дарвозабони дастаи миллии мо Рустам Ятимов хеле ҳам хуб бозӣ кард ва ин вазъиятро бартараф кард. ва дар ҳолати дигар бошад, дарвозабон боз ҳам дарвозаи моро аз гол эмин нигоҳ дошт. ин ҳолат баъди зарбаи задаи футболбоз Хан Те Ҳок буд ва баъдан боз капитани даста ва Рустам Ятимов дар ин ду ҳолат хеле арзанда бозӣ кард. дар қисми аввали бозӣ футболбозони тоҷик ягон имконияти хуби голзанӣ дар назди дарвозаи Корея надоштанд. чанд зарба буд аз ҷониби Шеридин Бобоев, вале он ҳам чандон хафнок набуд барои дарвозабон Анти Сонг. дар қисми дуюм бо баробари оғоз шудани бозӣ футболбозони Кореяи Шимолӣ ташаббусро ба даст гирифтанд ва бозингар Ри Йонг Чол фурсатро истифода бурда натавонист. баъдан аввалин фурсати голзанӣ барои бозингарони мо махсусан барои эҳсони панҷшанбе буд ки зарбаи ӯро дарвозабон баргардонид. баъдан худи Шеридин Бобоев зарба зад аз масофаи дур ки зарбааш болотар аз дарвозаи Ти Сонг аз майдон берун шуд ва баъди тағйирот дар ҳайати дастаи мунтахаби Кореяи Шимолӣ ки ба майдон Пак Хион Ил омад, ӯ тавонист дарвозаи Рустам Ятимовро рах накунад. ин ҳолат чӣ гуна рух дод? баъде ки футболбоз Пак Хион Ил зарба зад, ту бо як расиш ба пои Зоир Ҷурабоев ҳаракати худро тағйир дод ва Рустам Ятимов ҳам натавонист сатҳи роҳи зарбаи задаи ҳамлагари дастаи мунтахаби Кореяи Шимолӣ шавад. бо як голе ки футболбозони Корея заданд ба пеш баромаданд ва баъдан дар поёни рақобат футболбозони тоҷик баъди зарбаи Аҳтам Назаров имконияти хуби голзанӣ ба миён оварданд. Тоҳир Малодӯстов дар қабати дуюм хеле фаъол буд, зарбаи ӯ ба тири дарвоза расид, вале мутаассифона Муҳаммадҷон Раҳимов зарбаи худро рост зада натавонист. ӯ саросима шуд дар ин маврид ва туб аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун шуд. мутаваҷҷеҳ шавед ки чӣ гуна имконият дошт Тоҳир Малодӯстов танҳо тири дарвоза кӯмак кард ба футболбозони дастаи Кореяи Шимолӣ ва бо ҳамин футболбозони мо дар бозии ниҳоии мусобиқаи байналмилалии Intercontinental Cup 2019 аз ҳарифи худ Кореяи Шимолӣ бо ҳисоби 1-0 ба бохт дучор омаданд. барсал мо аҳсан мегӯем барои футболбозони тоҷик ки то ба ин марҳила расиданд, ҳарчанд ин бозиҳо то андозае ба андешаи ман ягон аҳамият нахоҳад дод, танҳо ба хотири омода шудани тими мунтахаб ва албатта муайян кардани ҳайати асосии дастаи миллӣ барои ширкат дар мусобиқаҳои дар пешистода, махсусан бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 ва ҷоми Осиё 2023 маҳсуб меёбад. дар маросими ҷоизасупорӣ ба футболбозони тими мунтахаби Кореяи Шимолӣ медалҳои тилло аллакай тақдим шудааст ва онҳо бо медалҳои тилло сарфароз гардонида шуданд ва футболбозони тоҷик бошад зинаи дуюмро касб карданд. дӯстони азиз, мо дар ҳамин ҷо гузориши мустақими худро аз бозии финалӣ ҷоми байниминтақавии қаҳрамонҳо 2019 ба анҷом мерасонем. то барномаҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед бо умеди ғалабаи тими мунтахаби Тоҷикистон дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022. Хайр.